ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинои канали Сауду ТЖ. Имрӯз 1 январи соли 2026 сол шумо дар канали Сауду ТЖ ҳастед. навори мошинои фурӯши арзон барои шумо пешниҳод мешавад тамошо кунед. Кадомитон мошини арзон, састаяни соз, мошиное ки хадавоян запчастиҳои арзон дорад, мошиное ки талаботиш бисёрай, харид кардани ҳастед, марамат навора тамошо кунед. баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, чизе ки барои реклама дорен ва хоҳиши дар кӯтоҳтарин муддат савдо кардан дорен, дар WhatsApp ахириш 9997 метавонед муроҷиат бикунед. дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда кортонро тамом мекунем. дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед, наворо шурӯъ мекунем. кадом маркаи мошин дар кортонай дар комментария нависа монед, бачаҳо наворотон мекунем, пешниҳодтон мекунем. дӯстон, телеграм-канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиай. биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед. анҷа силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир ба ширкати акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соғ саломат, прямо Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеи Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликул. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстон, мегзарем ба якумин мошини фурӯшӣ равонкардагӣ. Mercedes Benz кузов 203 равон кардан ки дар ноҳияи Вахш. ина дӯстон марҳамат, мошини тоза, мошини састаяни зур, ҳолати бениҳоят хубда қарор дорад. адрес ноҳияи Вахш. бензин плюс газ плюс евро 4 қати. ҳобмотори сечка бачаку азиз 50 000 сум нарх, коробкаш автомат плюс роботай. фақат серьёзни хайдоро аз думи канали Сауду ТЖ акақати занг бизанен, чахчах карда бигирен. и хели састаяни ба и хели нархҳо бачаку редка мешава. ха акада сум дар кор ҳамин ҳисоб савдода мондан, кадомитон мегирен ошно шава. мотор мега расход надора, утилизатсия дора, краска тоза, ҳолати нахаду, салон кожа, торпеда зур, обшивкаҳо беҳтарин, даро хушрӯ маҳкам мешаванд, балоно дар ҳисоби 80%, система музика соз. хулоса мошин беҳтарин ҳолатда қарор дорад. 50 000 мега бо муомила карда мешавад. аз думи канали мо акақати занг бизанед, маслиҳат карда бигиренш. лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунед. мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F солаш 1995 сол. ин мошин дӯстон дар кузови хечибекай дар шаҳри Кулоб қарор дорад. 42 000 сум нарх дорад. танировка дорад бачаҳо азиз, 10 моҳа танировка дорад, 8 моҳа ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад, 4 балони нав дорад, краска нав, чашкаҳо варид надорад. охири нарх 40 000. ай 40 000 поён мекагиё беҳуда занг назанен. 42 000 муомилаш қати 40 000. шаҳри Кулоб 95 сол, ҳолати беҳтаринда қарор дорад. занг бизанен аз думи канали Сауду ТЖ ҳамроҳи соҳиби мошин маслиҳат карда бигиренш. ахири рақамошон 51 39, номерои соҳиби ҳамин хечибек. дӯстон марамат, занг зарам, маслиҳат карда бигирен. бензин газай 1.6 42 000 40 000 ҷои мештишай. шаҳри Кулобда қарор дорад. қадду қомати беҳтарин, мордаи фасон. хулоса мошини нахаду занг зар бигиренш. дӯстон, мегзарем ба сеюмин астраҷии фурӯшӣ. Opel Astra-G 45 000 сомона, кузов караван универсални, барои бор кашидан беҳтарин вариант. дӯстон азиз, краска сафед, солаш 1998, 45 000 дар Душанбе мошин қарор дорад. сӯзишвории мошин дӯстон, бензин ва газай, ҳам газ ҳам бензин, моториш 1.6,
коробка передачи механика, моторш Экотек. Дӯстон занг зад пурсоншен. рақамҳои ватсап ахириш 0135 савдо теҷе. срочно охири нархаш 45000 сомон савдо карда мешавад. мошиное ки равон мекунед адресора пурра нависон рӯй кунед. видеонавории мошина рӯй кунед ёки суратҳои фасон рӯй кунед. худо хоҳад рекламаи фасон карда бари харидоро пешниҳод мекунед. наворои мо ҳаррӯза мардум ба хотири харид кардани мошино тамошо мекунанд. наворои мошинаро бачаку азиз. ина 45000 занга пурсоншед. мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. дӯстон Daewoo Nexi фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе 95 сол 8000 сомон Nexi Daewoo бачаку. Daewoo Nexi 8000 шид. бензини холӣ, объёмаш 1.6 коробкаш механика, краска тоза, қадр қоматш беҳад хушрӯ. хуб 8 муомила дорад, 1.6 механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, утилизатсия дорад, документҳо бучидагиай бо муомила мешавад. 8 муомила дорад бу. харидори серьёзни занг занед рақамҳои дасти ахириш 9001 аз думи канали мо ба дили пур муроҷиат карда метонен. ҳами дар таги комментария видео ссилкаи телеграм канал мондагием. кадомитон мисол агар аз телеграм хоҳиши тамошокунӣ навору дорен марамат дорен. баъдан канали Сауду ТВ ҳам дорем. дар оҷа хонаҳоро навор мекунем. ҳаррӯза пашти навор дорем бачаҳо. гузарен дар оҷа тамошо кунем. мегзарем ба панҷумин Toyotaи фурӯшӣ. шумо Toyota Mark D состоянии соз арзон хоҳиш карден? ина марҳамат бигиренш. ранги Nissan Maxima бинен. солаш 1998 сол Toyota Mark D. шаҳри Исфара 20000 сомон нарх. моториш 2, коробкаш автомат. бензини газа бачако. бениҳоят ҳолати хубда қарор дорад. утилизатсия надорад ва техпаспорт, техосмотр надорад бачако. неки мошинча мегӯяд на хадвай савдо мешавад. 20 муомилаи созам карда мешавад. ина кадомитон Марк Д харасен аз думи канали мо ҳамроҳи соҳиби мошин маслиҳат карда бигирен. ахири рақами ватсапшон 29015 занг занед бачако. наворе ки гузоштем лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунен. тарафи дасти чапа нигоҳ кунен да. лайко мондаги лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунен. наворро тамошо кардан гирен. мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra дар кузуфи хечбек. и краска бачаон на хадавай да мақсад. ҳами краска ҳами намуд мақсад краска бачако хадавоян. талаботошон бисёр меписанд маркашам. 35000 сум нарх. бензини холӣ, моториш 1.6 коробкаш механика. шаҳри Бохтар Қурғонтепада қарор дорад. 96 сол 35 та. ватсап ҳам мегзорад. 96 сол утилизатсия дорад, ҳуҷҷати 5 моҳа дорад, бензини холӣ. хуб коробка ва моториш мега бекамбудӣ. печка ва рушникшам мега кор мекуна. ягон чи мақсад чашкаш варид надора. кузов тоза, чизе ки дастурот мебинен. мошин ҳамихели состояние 35000 сум дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. занг задсон хутун дар чи пурсоншен. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин асражии фурӯшӣ. Opel Astra G ҳастае ки дар кузуфи седан, солаш бошад 1998 сол, шаҳри Исфарада қарор дорад. 53000 нарх дорад. бензини газай. объём моториш 1.6, коробкаш механикай. срочно дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. ягон хел расходаш нестай. 4 баллон нав, 4 та электропакет, утилизатсия ҳастай, техосмотр нав пачка ҳастай. чехол салоншам навай, люк дорад. дӯстон азиз, савдо мешавад бо нархи 53000 сомон бо муомилаи соз карда мешавад. нафаре ки эҳтиёҷ ба Astra G седан дорен, аз думи канали мо ба дили пур акақати занг бизанен, маслиҳат карда бигиренш. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин Zafira фурӯшӣ.
нафарое ки Зефираи арзон хоҳиш кардем маромад бигиренаш. Opel Zefira соли 2000 сол соли бароиш краска сиёҳ ҳолати нахаду шаҳри Душанбе да қарор дорад 55000 сомон арзиш дорад. Ина маромад сон Зефираи 6 нафараи арзони срочняки састани сози тозаҳак. Объемаш 1.8-16. Солона ҳуҷҷат. Мотор коробкаш хадавои 100%. ҷавобиш қатъияй 55000 сомон нархаш краска сиёҳ. ҳаму дӯстои бародарое ки менависен занг мезанен ки Зефираи састани соз ина марҳамат сон ба ҷавобаш 55000. ӯ Зефирае ки мисол 45-50000 мегирен ки ҳар рӯз устоқати ҷура мешен. Аида ҳамин Зефираро бигирен фикр мекунем хубай. Масъалаи кашиш зур 1.8-16. хоб механика 55000 муомилаш қатӣ аз нуми мо занг мезанем дӯстон. Дӯстон мегзарем ба нуҳумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузуфи седан 93 сол соли барориш 15900 сомон нархаш. шаҳри Кулобда қарор дорад. Бензини газай, моториш 1.6 коробка механика. Срочна охири нарх 15900. ҳуҷҷат утилизатсия надора. нав мотор кардагай, мелочи кор дора. устоқат биё қабул кун биги браш 15600 нархи ахирон дӯстон. беҳуда нороҳат накунен. хулоса ки мегирен утилизатсия мекунен, мегирен документш мекунен, мегирен камбеш корбори мелича мекунен, баъд мешава мошин тӯбча. ҳай мекунен мегарден. солуш бошад 93 сол. кузуфи седан. седани арзонак дӯстон занг зад бигиренш. дӯстон мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузуфи хечбек. ҳамин видео дӯстон хечбек бисёртар шид. ҳай талабот ки бисёр буд бисёртарша навор кардем. аз рӯи комент нигоҳ мекунем бачаку. солуш боша 95 сол дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров қарор дорад. нарх боша 32500 сомон нархаш. сӯзишвориш бензини в газ, краска тоза. объем моториш 1.6 коробкаш механика. рақамаш рӯи экрани шумо. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор коробка хадавои зурай. техосмотр утилизатсия дора. 4 баллони нав дора. срочна мошин тозаҳак, краска тоза, ҳолати нахаду. савдо мешавад 32500. иншоалло бо муомила карда мешавад. дӯстон дар видео лайк гузорен, дар канал обуна шавен, подписатсия кунен. чизе ки дорен дар WhatsApp Савдо ТЖ дар аввал дар охир навор мондагай метавонен муроҷиат бикунен. рекламака фурӯшта мегзорем. ва дӯстон мегзарем ба ахирон мошини фурӯшӣ. боз Opel Astra F ҳастае ки дар кузуфи седан. ана седан, мана седан бачаку азиз. 96 сол. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров қарор дорад. 29500 сом нарх дорад. краска тоза. фақат бензин, кузуф седан, мотор 1.6 коробка механика. рақамаи ахириш 9103 занг бизанед. мошинча мега дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор, коробка зурай. техосмотр утилизатсия нав. бисёр арзон намешавад. кам таракак муомила дорад. 29500 солои 96. Opel седан дӯстон занг зада бигиренаш. ирӯза навори мо ба 11 дона мошин ҷамъбаст шид. чизе ки ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳаракат ка ҳамаша навор кардем. ана бо далчи боз навори далчи бо паго мешавад. дар WhatsApp чизе ки дорен муроҷиат бикунен. реклама карда фурӯшта мегзорем. зиндаву сарбаланд бошен. дар видео лайк монен, дар канал подписатсия кунед.